салом алайкум ба ҳаводорони муборизаҳои омӯхтаи ғайрикасбӣ. имрӯз мо дастаи мунтахаби Тоҷикистонро дар толори варзишии беҳтарини пойтахт дар 55 ҷим спирит овардем шуд. мақсади аз овардани мо дар ин ҷо машқҳои тамринии барқароршавии онҳо аллакай ба нақша гирифта шудааст ва давом дода истодааст. дар ин ҷо ҳама гуна шароитҳо муҳайё барои партофтани вазн ва барқароршавӣ. аз ҳамин лиҳоз мо варзишгаронро дар толори варзишии 55 спирит овардем. дар ин толори варзишии мазкур инчунин ҳуҷраҳои маҳзи бадан, ҳуҷраҳои электрофорез, ҳуҷраҳои магнитотерапия ҳастанд. бунгоҳи тиббӣ низ дорад. бибинед ман инҷо нишон медиҳам. дар ин бунгоҳи тиббӣ мо ҳолати функсионалии варзишгароро мебинем, ҳолати ҷисмонии онҳоро баҳо медиҳем, қаду вазнашонро мебинем. аз ҳама чизи муҳимтарин, чизи беҳтарин барои мо ин аппарати танита аст. ин аппарат бениҳоят аппарати хуб аст. хубии он дар он аст ки варзишгарро қаду вазнашро мо мегирем, дар ин ҷо ворид мекунем, ҷинси варзишгарро мегирем, мард аст ё зан аст, тип телосложения, яъне намуди бадани онҳо ба кадом намуд, атлетический, яъне варзишӣ аст ё шахси оддӣ аст, ворид мекунем. пас аз он ин аппарат дар организми инсон чанд қадар мушак, чанд қадар об, чанд қадар равған, чанд қадар чарбуи зери пӯст ва чанд қадар ҳаҷми устахони онҳоро нишон медиҳад. ва вобаста ба ин як бартарияти ин аппарат дар он аст ки сутушни калораж, яъне ки дар як шабонарӯз бояд чанд килокалория истифода барану чанд килокалория сарфа кунанд. ин аппаратка ки ҳатман ҳаррӯза варзишгарои мо пас аз тамрини худ ҳатман вазнашон дида мешавад. ва дар ҳолатҳое ки варзишгарон осебҳои сабук мегиранд, мо дар ин ҷо аввал худмон муоина мекунем, ташхис мекунем. агар эҳтиёҷ ба табибои дигар равия бошад, агар баъд мо бо направление, яъне бо роҳхат ба он ҷо равон мекунем. лекин ҳамаи шароитҳо дар ин ҷо ҳаст. ҳам маҳси бадан мегиранд варзишгарои мо, ҳам табобат мегиранд, ҳам ташхис мекунанд, ҳам барқароршавии онҳоро хушрӯ мусоидат мекунем мо. ин ҷо ҳуҷраи маҳси бадан аст. дар ин ҷо мо маҳси бадани варзишгароро мегзарем ва ин кас акай Руслан яке аз маҳзгари пешрафти пойтахти мо мебошанд, ки дар маҳси бадани варзишгаро роли бениҳоят муҳима мебозанд. ва ин шахс дар салому алайкум. алинҷа мо имсол ҷои маҳзгари мо барои спортсменои мо инҷа ҳаракат мекунем, барои ёрдам медиҳем ки ба ҳамин чемпионати Осиё ки дар ҳамин душанбе дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад, то ҳамин мусобиқа бачаҳои мо ҷои аввалро ишғол кунанд, ҷои аввалро гиранд. чанд қаз мо ҳаракат мекунем, тайёр мекунем, шояд ягон хеле мисол камбудӣ нашавад аз тарафи мо. иншоалло ҳамин ҷои якум аз уни худамон мешавад. барои вастанавӣ шудан, барои барқарор шудан барои спортсменҳо як намуди аппарат аст. ин номаш прессотерапия мегӯям. барои мушакҳои аз машқҳое ки бисёр сахт мекунам, ин бисёр ёрдам медиҳад. ин як намуд. дуюм намудаш ҳаст барои ускарени
гуфтан мисол электронейростимулятсия. Ин барои ҳам мушакҳое ки мисол кам истифода мебаранд ба сабаби ҳамин аппарат ҳамон мушакҳои мо аксар ба кор медаронем. Они